шунидем ки волидонаш ба ӯ зан пайдо карданд ва аллакай хостгорӣ рафта духтареро ба ӯ баҳн карданд. Рост бошад? зиндагии бадинаи Абдурозиқ бо ҳамсараш чӣ гуна сипарӣ мешуда бошад? Кани нахну бетоқат шидам. Рости Рустамҷон, ин 2 рӯзе ки ман набудам, ман ҳамин 2 рӯз пеш як видеоро дар канали Меҳробро ки тамошо кардагӣ будам, ҳамонҷода як граница ба номи Бахара реклама кардагӣ будам. Ҳамон рақамро гирифтам, занг задам. Як моҳ буд ки медонистӣ дар хона будем, документ надоштем, метарсидем ки бибурем. Не ки рафтам дар ҳақиқатан айноми канали Меҳробро гап задам, 500 рубл скидка. Беҳтарин. Ман саҳар равам мешавад? Ҳатман ҳар рӯза сафар дорад. Бародарое ки моро айни ҳол тамошо дорен, кадоме ки шумо мехоҳед ки граница бигзарен, акай Бахара бидурен ай канали Меҳробро муроҷиат кунед, 500 рубли ба ҳар яке шумо скидка мекунам. Бачаҳо рафтем. се хоҳиши Абдурозиқ аз моҳичаи тиллоӣ. замони Абдурозиқ зиндагии душвору сангине ба сар дошт. рӯзгори камбағалӣ ӯ ва оилаи онҳоро ғамшикаста гардонида буд. Абдурозиқ ба хотири ризои хайр ба бозори Панҷакен рафта аз субҳ то шом суруд мехонд, то тангаи ба ӯ диҳанду ӯ барои волидонаш ноне аз дар дарорад. шумо фикр мекунед назари худовандро ин рафтор беназорат гузошт? На, ӯ назаркардаи худованд шуд ва бо сабаби ин ё он нафар ӯ роҳ ёфт ба Душанбе ва номи некаш вирди забони хурду калон гашт. Калонсолон мегӯянд ки ба ӯ мисле ки шиновари дарё буду аз пешаш моҳичаи тиллоӣ пайдо шуд ва Абдурозиқ 3 хоҳиши тиллоӣ намуда ба ин зинаҳо расид. Пас аз ҳамкориаш бо барон нуфузи Абдурозиқ баланд рафт. Интернет бо аксҳои ҷолибу бо наворҳои ғароибу ӯ дар ҷӯшу хурош буд. мардум ӯро зиёдтар дӯст доштанд. гарчанд дар Тоҷикистон бисёриҳо нафрати хешро равона карданд, вале муҳаббати аслиро дар хориҷиён дарёфт. имрӯз баръало дар як радиф бо Салмонхон ва беҳтарин чеҳраҳои машҳури Болливуд ӯро мебинем. суруду клипҳои тозарангаш бо забони ҳиндуӣ боз ҳам диққатҳоро ба сӯи худ бурд. ӯ тавонист дуньёро тасхир кунад ва шӯҳрати ҳунари хешро боз ҳам баланд бардорад. ӯ дар бараш киро дорад? ӯ миллионер аст? кай ба Тоҷикистон бармегардад? зиёд пазмона шудем. ӯ бо ватан баргардад, чун варзишгарони номбардор дар фурудгоҳ бо шукӯҳу ҳашамат пешвоз мегирифта бошанд. инро вақт нишон медиҳад. шунидем ки волидонаш ба ӯ зан пайдо карданд ва аллакай хостгорӣ рафта духтареро ба ӯ баҳн карданд. рост бошад? зиндагии бадинаи Абдурозиқ бо ҳамсараш чӣ гуна сипарӣ мешуда бошад? онҳо баъди ин қадар номдории соҳиби хонаву дари боҳашамат гашта бошад? мегӯянд ки дар хориҷа аз сари Абдурозиқ доллар мечошанд. ин ҳамаро бо гузашти вақт хоҳем дарк ёфт ва ҳатман пешкаши шумо тамошобинон хоҳем намуд. бо канали Меҳробро аз тамоми хабарҳои дунё огоҳ бошед. лайк, комент ва подписатсаро фаромӯш насозед.